салом дӯстон, курси онлайни немецки шурӯъ шуд. салом алайкум хоҳарон ва бародарони азиз. Умедворам ҳама каса хубем. Ман Тоҷиддин Боимуродзода тӯли 5 сол мешавад ки дар маркази забономӯзии Хайриддин ба шогирдон забони олмониро меомӯзонам. бо хоҳиши зиёде аз забономӯзон мо тасмим гирифтем ки курсҳои забони олмониро тариқи онлайн тавассути Telegram шурӯъ намоем. манфиати дарсҳои онлайнӣ дар он аст ки ҳар як шумо метавонед дар дилхоҳ вақт, дилхоҳ ҷой ва дилхоҳ маврид забони олмониро омӯзед. тариқи ин курс шумо метавонед грамматика, тестҳо, тарзи талаффуз, калимаю ибораҳо ва ҳамчунин суҳбат карданро омӯзед. ногуфта намонад ки дарсҳои курси мо тибқи барномаи китоби Шрифт Интернатсионал нои А11 сурат мегирад ва ҳамчунин ба саволҳои шумо оиди дарс любое время ҷавоб мегӯем. маълумоти бештар ва ба қайдгирӣ ба рақамҳои зерин, яъне +992 400 78971 ва +992 400 315 муроҷиат намоед.